асалам кун шаёфтем. Бисмилла. имрӯз мо хӯрок тайёр намекунем. Хӯроки тайёри кардаги замбуракора тоза мекунем. Та ноқати тай бинӣ. Ако я оилара мекушем, рамкоша мегирем, асалоша холи холи мекунем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Анака ҳамиҷаш як нозукӣ дорад. Дар байни ҳами қадар замбур якта маликай. Ҳамора чӣ қа эҳтиёт карда накора ки наҷиқемаш накишемаш да. Оилара ҳамун меқаба, ҳамун бачакора ҳамун мекунад. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ина рамка бо замбурош. Асал фули фулай. Ина дим рамкаша гирифтезем, да иша малика нест. Хушру ина барушмаш сеем шай кани. Ира хушру кофта накора ки маликаш кадомаш да. ҳа маликаша ёфтӣ. Инамия маликаш. Шефи хона бугем да. Ин малика сорти карникай дая шабона рӯз 2500 тих мекунад. Гизала ва ҳамин оилара инами малика нигоҳ мекунад. Ки чӣ меёрад, ки чӣ намеёрад, киш кор намекунад. Оила пеш мекунад, кор мекардагиша мемуна асал овардан мекунад. Дар ҷое ки рамкора гирифтем, бо рамкои холӣ асалоша гирифтагем, юра дар ҷои ҳамон мемунем. Оҳо. Басая? Замбурора афшонда накунед. Без замбур газида намеша. Замбур ҳатман мегазад. Та қошум газишт, я та айчам газид. Хайк дасторака сош нест. Нахе тозашо мекунем. Якам замбурам ҳар одама намегазидааст. Ина охиронуш. Лабай. Асалора дар яшик гирифта мерем. Миёдагон када тош метем. Асал тозакнак. Кора қариб ҷои ҳами гизалагиш омадааст. Асалози тоза мекунем. Ками дигаш мемона. Мондаме пешони мезанем. Холи асал. Ана юра асалора тоза кардан мондар курай. Да баъзешон инайча бачачаҳои майда юра вообще расида накуриса. Ина ёша тоза кардан накурай. Ин замбурча беша надорад. ҳар дафъа мо хӯрок тайёр мекардем. Ин дафъа замбуро хӯрок тайёр кардем. Намера хӯрока гуфти гапо мегирем, мебардорем. Мезанем шо. Устони то бегони як неметон. Асал да биё бача. Вай мондагӣ мекунӣ шикарончи? Тозаш ки кадем,
баъд дар дарини аппарати медагон мемонемаш. Ана бахе. Я донаи дига мемонемаш. Майда када тош метем. Чорумшай. Чорумша мондем. Вақте хунашоро мемонем 20 бор тарафи пеш тош метем, 40 бор тарафи қафо, бо 60 бор дига тарафи пеш. Биё рафтем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. 1 2 3 4 5 6 7 ем чихеле ки 18 сол исусу мегарди ба як рӯз туй мекунӣ ку чихел рӯзи хирсандию хушбахтия ҳаме асалпарварон рӯзи ҳаме асалгирем тари рӯзайда рисад ки асалпарваро дар як сол қариб 5-6 борам тари туй дорам. Ана ку бас афир. Асал дига намонд. Я асалш дига намонд. Ира барем бо да хунаш мунем. Пизала шуда? Хайш инаиш не замбурои навай да дуруни бо мемунаши замбуро мероян эй дига асал кинера бин. Асала бизан шо писар тоза шавад мағзи сар. Та вақти кор бокам ка масала мезанем. Бисмилла. Чи тамом. Асал тайёр шид холиш мекунем. Ана бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Асала бинем. Ака дасти чап хатяй мумкин аҷа ина инха мекунӣ инха мекунӣ бисмилла. Асала тозаш бе шакар бе набот бе ягон чизои ҳамин ширинкунанда. Ана басай бо айсар ина рафтем. Ака офтои гарм да мо шура ҳамин асали истеҳсол кардагӣ мечашем. тағоя бисмилла накардем. Ку гирем. Аввал ира гирем забонро ширин кинем баъд дамлама мезанем. Акай саҳӣ? Акай ҳоҷӣ? Акай ҳоҷӣ ки шумо мода акай ҳоҷӣ саҳӣ. Ака шумо намегирем? Собо? Бисмилла. Bismillah. Tamam, gün rakam.